асрори кашфношудаи табиати мо хеле зиёд мебошанд. Барои донистани оддитарин ҷузъои он барои шумо вақти зиёд лозим намешавад. Зеро барномаи маълумот маҳз барои бештар гардидани дониши тамошобинони телевизиони илм ва табиат таҳия мегардад. Тамошобинони азиз, салом. имрӯз мо ба шумо доир ба тарзи ҳаёти шутурмурғ, таъсири манфӣ ва мусбати обҳои газнок ба ҷисм ва хусусиятҳои шифобахшии қаламфур маълумот медиҳем. با ما باشید. شترمرغ‌ها از بسیار جهت آفریده‌های عجیب و بی‌نظیر می‌باشند. این پرنده بزرگجثه تنها در کشورهای خیلی گرم زندگی می‌کند و هنگام دویدن می‌تواند در یک جهش از 3 تا 5 متر را طی کند. دلیل‌های جالب دیگر را درباره شترمرغ در بخش اولی برنامه پیشنهاد شما می‌گردانیم. шутурмурғ яке аз бузургтарин паррандагони сайёраи мо ба шумор меравад. баландии қадди ин парранда метавонад аз 2 метр зиёд ва вазнаш 150 килограммро ташкил диҳад. бисёре аз одамон фикр мекунанд ки ҳангоми хатар шутурмурғҳо сари худро дар зери рег пинҳон медоранд, вале дар асл чунин нест. шутурмурғ қодир аст ки муддати тӯлонӣ бо суръати то 50 км/соат давад. пояш бошад чунон пурқувват аст ки бо як зарба метавонад даррандаро ба ҳалокат расонад. ин паррандагон ба ҳеҷ ваҷ гиёҳ намехӯранд. онҳо ҳайвоноти хурд ва ҳашароти гуногунро истеъмол менамоянд. шутурмурғҳо баъзан санг ва қумро фурӯ мебаранд, зеро он ба ин паррандагон кӯмак мекунад то ғизои истеъмол намудашударо беҳтар ҳазм намоянд. ин махлуқот 40 то 50 сол умр мебинанд. баръакси дигар паррандагон, шутурмурғҳо дар зери борон тар мешаванд. парҳои онҳо қабати обкашӣ надоранд, зеро дар ин мавҷудот ғадуде ки моддаи заруриро тавлид мекунад намерасад. чашми шутурмурғ ки қутраш ба 5 сантиметр мерасад, аз майнаи ин парранда калонтар аст. шутурмурғ ҳангоми муҳофизати қаламрави худ метавонад ба осонӣ ба одамон ҳамла кунад. он ягона паррандаест ки дар пойҳояш ҳамагӣ 2 ангуш дорад. болҳояшро шутурмурғ танҳо ҳангоми бозиҳои ҷуфтшавӣ истифода мебарад. мувофиқи маълумоти олимон, ватани шутурмурғҳо африқо буда, майдони сукунати онҳо аз 5 то 15 километри мураббаъро ишғол мекунад. ҳисси баландишунавоӣ ва нури тези чашмони ин парранда имкон медиҳад ки онҳо хатарро зуд дарк кунанд. тухми шутурмурғ аз ҷиҳати ҳаҷм дар ҷаҳон калонтарин буда, вазнаш аз 1,2 то 1,3 килограммро ташкил медиҳад. ин парранда метавонад аз 5 то 10 дона тухм гузорад ки пас аз 45 рӯз аз онҳо чӯҷаҳо ба дунё меоянд. дар 2 рӯзи аввали ҳаёт онҳо заиф ва осебпазир ҳастанд. шутурмурғ яке аз мавҷудоти аҷиб дар сайёра буда, як қатор хусусиятҳои хосе дорад ки дар байни дигар паррандагони олам онро беназир мегардонад. шутурмурғ дандон надорад, аммо дар минқораш порчаҳои махсуси кератинӣ ташаккул ёфтаанд ки ба онҳо барои майда кардани ғизо кӯмак мерасонанд. дар мисри қадим шутурмурғ рамзи сарват ва қудрат ба шумор мерафт. бинобар ин парҳои паррандаи мазкур барои ороиши тоҷи фиръавнҳо истифода мешуданд. обҳои газнок ки бо таъм ва навъҳои гуногун пешниҳоди ҳамагон гардонида мешавад, ба як ҷузъи маъмулии ҳаёти муосир табдил ёфтааст. аммо сарфи назар ба маъруфияти онҳо, шояд шумо дар бораи ин шокиҳои газдор бисёр чизҳоро намедонед. дар ин бахш мо баъзе далелҳоро дар бораи обҳои хушмазза манзуратон мегардонем. имрӯз шумо метавонед қариб дар ҳама ҷо, мағозаи хӯрокворӣ, дар кӯча ва ҳатто дар ҳавопаймо нӯшокии тароватбахш,
ширин ва газдорро дастрас намоед. Аммо на ҳама вақт мардум онҳоро озодона харидорӣ карда метавонистанд. дар ибтидо ин нави обро танҳо дар дорухонаҳо мефурӯхтанд, зеро нӯшокиҳои газдорро дар аввал дорусозон ихтироъ кардаанд. дар иёлоти муттаҳидаи амрико оби газдор аз давраи Виктория сарчашма мегирад. дар воқеъ аввалин нӯшокиҳои газдор тоникҳои шифобахши аз ҷиҳати техникӣ газнок карда шуда буданд. яке аз ҷанбаҳои ҷолиби дар миёни омма маъруфият пайдо кардани нӯшокиҳои газдор ин гуногунии таъми онҳост, ки ба ҳама писанданд. дар солҳои 1920 нӯшокии нави лимӯӣ пешниҳоди харидорон гардид, ки ба гуфтаи тоҷирон он рӯҳияи мардумро баланд менамуд. аввалин нӯшокии парҳезӣ дар соли 1952 аз ҷониби ширкати Химан Кирч истеҳсол шудааст. он барои одамони гирифтори бемориҳои диабети қанд ва мушкилоти дилу рагҳо таҳия гардида буд. дар таркиби ин об сикламат мавҷуд буд, ки аз шакар 30 маротиба ширинтар аст, вале он калория надорад. аз замони шурӯъи истеҳсоли обҳои газнок усулҳои бастабандии онҳо доимо тағйир меёбанд. нӯшокиҳои қаблӣ аксар вақт дар зарфҳои бузург, шишаҳо ё кӯзаҳо фурӯхта мешуданд. сипас дар охири асри 19 ва ибтидои асри 20 зарфҳои соддаи шишагин маъмул гаштанд ва ширкатҳо ба истифодаи тарҳҳо ва шаклҳои мураккаби онҳо шурӯъ карданд, то маҳсулоташон дар рафҳои мағозаҳо аз ҳамдигар фарқ кунанд. дар солҳои 1960 зарфҳои алюминӣ ҳам барои нӯшокиҳои газнок ва ҳам барои оби ҷав маъмул шуданд. аммо солҳои 1980 шишаҳои пластикӣ тадриҷан онҳоро иваз намуданд. хушбахтона ширкатҳои истеҳсолкунандаи имрӯза ҳангоми бастабандии нӯшокиҳо кӯшиш мекунанд маводи аз ҷиҳати экологӣ тозаро ба кор баранд. танҳо дар солҳои 1960 вақте ки ширкати пепсико ҳуқуқи омода кардани чунин маҳсулотро ба даст овард, нӯшокӣ газнок номида шуд. аз он вақт инҷониб Mountain Dew як ҷузъи оби газноки амрикоӣ гардид, ки бо ранги сабзи дурахшон ва маззаи ситрусӣ маълум аст. бисёр одамон дар бораи он фикр мекунанд, ки нӯшокии газнок то чӣ андоза зараровар буда метавонад. мувофиқи хулосаи олимон, ки аз натиҷаи корҳои илмӣ сарчашма мегирад, чунин обҳо боиси мушкилоти зерин мешаванд. ҳангоми зиёд нӯшидани чунин нӯшобаҳо дандонҳо мепӯсанд. ковоки даҳони инсон дорои бактерияҳое мебошад, ки аз шакар ғизо мегиранд ва моддаҳои кимиёвӣ истеҳсол мекунанд. маҳз чунин маводҳо боиси вайроншавии сири дандонҳо мегарданд. агар шумо тамоми рӯз обҳои ширин ва газдор нӯшед, дандонҳои шумо ҳамеша зери ҳамла қарор мегиранд, зеро чунин обҳо боиси эрозия ва пӯсидани дандон мегардад. эрозия вақте оғоз мешавад, ки кислотаҳои дар нӯшокиҳои газдор мавҷуд буда ба сири дандон, ки қабати муҳофизатии берунии ин узв аст, ҳамла карда қувваи муҳофизаи онро кам мекунанд. ин ҳолат боиси пайдоиши бемории кариес мешавад, ки он яке аз сабабҳои маъмули вайроншавии дандонҳо ба ҳисоб меравад. ҳамчунин истеъмоли аз ҳад зиёди нӯшокиҳои газдор метавонад боиси пайдо шудани асабоният гардад. глюкоза ва фруктоза ду пайвастагии асосие мебошанд, ки дар таркиби шакари тозашуда мавҷуданд. ҳуҷайраҳои бадани мо метавонанд глюкозаро ба осонӣ мубодила кунанд, аммо танҳо ҷигар фруктозаро метаболизм карда метавонад. истеъмоли аз ҳад зиёди нӯшокиҳои газдор боиси афзоиши глюкоза дар организм мегардад. дар натиҷа ҷигар ин фруктозаро ба равған табдил медиҳад ва дар худ захира менамояд, ки ин ҳолат боиси бемории шадиди ин узви ҳаётан муҳим мешавад. яке аз хатарҳои дигари нӯшидани обҳои газдор афзоиш ёфтани вазни бадан аст, ки ин дар навбати худ барои рушди бемориҳои диабети навъи 2, дилу рагҳои хунгард ва остеоартрит замина мегузорад. ҳамчунин нӯшидани обҳои газнок боиси он мегардад, ки калсии бадан, ки яке аз маводи барои рушди ҷисм муҳим мебошад, ба миқдори зиёд хориҷ шавад. таркиби нӯшокиҳои газдор дорои кислотаи фосфорӣ мебошанд, ки он шираи меъдаро зиёд мекунад. дар баробари ин обҳои ширине, ки шарбати ҷуворимаккаи фруктозаи баланд доранд, метавонанд ба саломатии гурдаҳо, бо зиёд шудани сатҳи кислотаи пешоб ва пайдоиши сангҳо таъсири манфӣ расонанд.
бисёр хӯрокҳое ҳастанд ки онҳоро бидуни қаламфур истеъмол кардан ғайриимкон аст. кишоварзон навъҳои гуногуни ин растаниро парвариш мекунанд. онҳо метавонанд таъми ширин, талх ё тез дошта бошанд. аммо таркиби ҳама намуди қаламфур аз витаминҳо ва моддаҳои ғизоӣ бой ҳастанд. дар барномаи маълумот мо далелҳои ҷолибтаринро дар бораи ин сабзавоти фоидаовар бар даст овардем. дар тӯли асрҳо ошпазҳо қаламфурро дар омода кардани ғизоҳои гуногун истифода мебаранд. ин нави сабзавот дар амрикои шимолӣ ва ҷанубӣ аз замонҳои қадим парвариш карда мешуд. дар бисёре аз кишварҳои ҷаҳон қаламфури гулобӣ мешинонанд, ки дорои маводи заҳрнок буда, дар сурати аз ҳад зиёд истеъмол кардан боиси заҳролудшавии шадиди бадан мешавад. қаламфурро ҳатто дар зарфҳои пластикии нимлитра парвариш кардан мумкин аст. хабанеро тезтарин нави қаламфур мебошад. деҳқонони ветнамӣ дар ҷаҳон аз ҳама зиёд қаламфури сиёҳ истеҳсол мекунанд. бисёр мамлакатҳои ҷаҳон аз қаламфур собун тайёр карданро ёд гирифтаанд. дар забони қадимаи астекҳо калимаи чилиро ба маънои сурх истифода мебурданд. намояндагони ин халқиятҳо навъҳои гуногуни қаламфурро дӯст медоштанд, вале онҳо махсусан қаламфури сурхи тезро меписандиданд. қаламфури булғорӣ вобаста ба марҳилаи пухтан ранги худро иваз мекунад. яъне қаламфури булғории сабз воқеан ҳамон қаламфури сурх мебошад. онҳо танҳо пеш аз тағйир додани ранг чида шудаанд. ҳар яке аз навъҳои ин сабзавот дар таркиби худ маҷмӯи беназири моддаҳои муфид доранд. масалан, қаламфури булғорӣ нисбат ба лимӯ бештар витамини С дорад. ҳамчунин дар таркиби ин нави сабзавот аз сабзӣ дида бештар каротин мавҷуд аст, ки ин мавод барои нури чашм хеле фоидаовар мебошад. пеперони калимаи итолиёвӣ буда маънояш қаламфур аст. агар шумо дар итолиё питсаи пеперониро фармоиш диҳед, ба шумо питсаро бо қаламфури булғорӣ пешниҳод мекунанд. дар баъзе иёлотҳои амрико қаламфури сабзро баъзан манго меноманд. қаламфури сурх дорои бисёр витаминҳои гурӯҳҳои А, С ва Б, инчунин магний, калий ва оҳан мебошад. баъзе намуди қаламфур он қадар тез аст, ки ламс карданаш метавонад ба пӯсти шумо осеб расонад ё ҳатто боиси сӯхтани он гардад. барои рафъи ҳисси сӯхтан аз қаламфури асадтез шумо на об, балки бояд шир бинӯшед, вагарна натиҷа баръакс хоҳад буд. ҳамчунин шумо метавонед йогурт ё буридаи лимӯ истеъмол намоед. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи маълумот ба анҷом мерасад. то нашрҳои дигар хуш бимонед.